Ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали СМ Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал. Эй, номат палангай. Мувофиқи графикаи канал бояд ки имрӯз видео аз дигар рубрика боша. Лекин шумо медонед дар бораи рубрика SM News, ки дар дилхоҳ рӯзҳо ӯ метавона боша. Ва маҳз имрӯз видео аз ҳамин рубрика мешава, мувофиқи дархости тамошобино, ки дар ин бора дархост кардагӣ буданд дар Telegram канал. Марҳамат, SM News. Ҳоло як пауза кӯтоҳ мешавад, баъдан мо гап мезанем дар бораи мушакборони Эрон ба тарафи Исраил, чӣ қадар зарар дид Исраил ва Нетаньяху дар ин бора чӣ мега, мардуми Эрон чӣ мега, мардуми Израил чӣ мега, яъне ки дар умум дар ин бора. Агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин корра дар ширкати Шифофармо бо истифода бурдани промокоди SM Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. Ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ. Марҳамат. Бародарое ки аз нӯшокиҳои алкогол азият мекашанд ва мехоҳанд ки аз ин мушкилии бад озод шаванд, беҳтарин роҳи ҳал против алкогол аст, ки ширкати Шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. Ин доруе ҳаст ки баъди хӯрдани ин шумо ба алкогол наздик намешавед ва шифо меёбед. Занг бизанед, бизалай. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҳодисае, ки рӯзи 1 октябр рух дод ва бисёр одамо дар вақти дархост кардан, то ки ман дар ин бора гап занам, нигаронишон ё ин ки нодонистаншон дар ин бора, дар бораи оне ҳастае, ки оё ҷанг байни Исроилу Эрон мешавад ё ин ки Эрон бо Исроил ҷангидестай. Лекин як чиза фаромӯш кардан дар кор нестай, бародаро. Ин коре ки ҳоло рух дод, ин якум бор нест ва ин коре нестае, ки ҳама ҳайрон шавад, ки чӣ гуна натиҷа метавонад ки ин кор ба сар биёрад. Яъне ки дар бораи моҳи апрели ҳамин сол фаромӯш кардем. Ҳама салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали СМ Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи охирон хабарҳое, ки дар ҷаҳон рух доданд, аниқтараш дар Эрону Израил. Яъне ки дар он вақт Теҳрон зиёда аз 300 мушак сардодагӣ буд ба тарафи Исраил. Он зарбаи мушакборони Эрон ба Исроил ва ин шам просто қасос буд. Дар он вақтам, чӣ хеле ки шумо медонед, дар консулство ҳуҷум кардагӣ буд. Консулствои Эрон дар Дамаск зарба задагӣ буд. Ва ин дафъашам боша ҳамин хел мақсаду сабаб дора. Бале, мо пурра гап мезанем чӣ ба ҳуҷум кардан, чӣ гуна ҳуҷум буд, мардуми Исроил дар ин бора чӣ фикр дора, мардуми Эрон дар ин бора чӣ фикр дора, ҷавоб аз тарафи Исраил ба Эрон мешавад, айни замон ин чӣ гуна натиҷаҳо овард, дар асл чӣ қадар зарба задагиянд ва чӣ қадар зарарҳо ба тарафи Исроил расондагиянд. Ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор, фикри дароз накунед, рош ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Kia Carnival. Ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. Аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. Гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд, ки сабаби мушкилии шумо нагардад. Кори муҳима ба фардо нагузоред. Шумо метавонед, ки айни замон забронировать кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. Ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. Шоми 1 октябр осмони торики Исроила мушакҳои Эрон равшан мегардонанд. Мувофиқи бисёри маълумотҳо зиёда аз 180 мушак, ҳамчунин мушакҳои баллистикӣ Теҳрон сар додагиай. Албатта, чӣ хеле ки мо медонем, мутаассифона ҳамун куполае ки дар Исроил ҳастай, бисёри ададҳои ин мушакҳоро мезананд. Ва чӣ хеле ки Эрон худаш мега ва дар аввали видео ҳам гуфтем, сабаби ин мушакборона қасд барои куштори Ҳасан Насрулло мегӯянд. И лидера радикального исламистского движения Хамас Исмаила Хании. Чӣ гуна ки рӯзноманигорои Исроил дар ин бора гап мезананд, дар вақти ин ҳуҷуми мушакҳо шаҳрвандони Исроил дар паноҳгоҳҳо пинҳон буданд. Ин моро онеро нишон медиҳад, ки зарбаҳо хеле ҳам даҳшатнок будааст. Ба ҳамун куполаи ҳифзкунандаи Исроил нигоҳ накарда, адади хеле ҳам зиёдаш расидагиай. Лекин дар бораи хароҷот дар иҷаш гап задан дар кора, чунки маълумот гуногунай, ҳамчунин ба мисли мушакҳое ки ба тарафи Исроил рӯй карда шудагианд. Чӣ хеле ки ман дар аввали видео гуфтам, шумо дидем зиёда аз 180 гуфтам, лекин бо мегум маълумотҳо гуногунай. Мувофиқи маълумоти худи Эрон шумораи ин мушакҳо то 500 адад расидагиай, лекин баъзе расонаҳода аз 200 то 500 мегӯянд. Барои чӣ хотир чунин шумораҳо гуногунай? Ба хотири оне ки Исраил аз тарафи худша фактически ҳисоб мекунад, а Эрон боша аз тарафи худаш шумораҳои роӣ кардагиша ва аз ҳар ди як хулоса бароварда, як ҳисоби муайяна мисол мегиранд. Лекин ҳисоби муайянша, албатта, ки мо намедонем. Ҳамин ҳисоб карда метавонем, ки аз 200 то 500, чунки ҳар ду тараф маълумотҳои гуногун мегӯянд. Ва дар ин лаҳза ва дар лаҳзаи сар додани мушакҳо аз тарафи Эрон, дар осмон 30-та истребитель равона карда мешавад барои гирифтани сари роҳи и мушакҳо. Баъзе кадрҳои ин ҳодисаро ман дар болои экран нишон метиҳам, лекин бештарша бе видео, ҳами хел хом дар Телеграм канал метавонед шумо тамошо кунед. Ссылкаи Телеграм канал ҳамеша дар комментарияи шумо закрепить дега, бародаро. Бисёр дархостҳо аз ҳамуҷа ман аст, ман мегирам, вақте ки дар ҳамҷо дархост мекунанд. Ва шахсое ки бештари вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд, шумо метавонед, ки ин вақти худтона ба ғайр аз ба завқ тамошо кардан бо фоида бигзаронед. Маълумоти пурра дар якум комментария закрепить карда шудагиай. Ҳамеша дар Телеграм канал бошен, чунки тезтар дархост карда метавонед ва тезтар аз маълумотҳои нав бохабар мешавед. Хоб, акнун гап мезанем дар бораи маълумотҳои дар бораи зарари расондагии Эрон ба Исроил. Ва ин маълумот, хоб, дар инҷаш қайд мекунам, ки маълумоти худи Эрон ае, ки Эрон мега чунин маълумота. Ман намедонам, ки кӣ ҷамъ мекунад ки ин маълумотҳоро, но ҳамин хел мегӯям. Гуфта мешавад аз тарафи Эрон, ки 20-та самолётҳои Исроила задагиянд F-35 дар вақти мушакборон. Ба гуфти ӯ, ин самолётҳоро дар авиабазаи Неватим задагиянд, ки асосан нақшаи ӯо задани ҳамин самолётҳо будааст. Агар ки суханҳои гуфтаи Эрон дуруст барояд, пас зарари расондагии Эрон ба Исраил 2,5 миллиард доллар мешавад. Ва ҳар як самолётҳое, ки ӯо мегӯянд, ки задагиянд, агар действительно ки зада бошанд, нархшон аз 120 то 130 миллион долларе. Лекин аз тарафи Исраил бошад чи? Аз тарафи Исраил мегӯянд, ки хароҷоти ин қадар калон нест, танҳо одамо якчанд захмҳои яхелш дар вақти чапа шидани ягон бино ягон захм гирифтагиянд, тамом, чунки шаҳрвандо ҳама пинҳон буданд дар паноҳгоҳҳо. Мо фирор карда ба паноҳгоҳҳо пинҳон шидем. Ин хеле даҳшатнок буд. Мо дар бораи чунин ҳолат фикрам карда наметонистем. Ман ҳайрон мешавам дар бораи оне, ки вақте ки шаҳрвандо мегӯяд, ки мо дар бораи чунин ҳолат фикр карда наметонистем, о вақте ки як чанд рӯз пеш ба дигар роҳ ҳуҷум кардан, фикр намекунем, ки аз ӯ тараф зарба ба шумо ҳам меояд? Агар розӣ бошӣ ба ҳамин фикри ман, бимон лайка. Ман ҳайрон мешавам дар чунин фикр кардан. Чӣ хел мегӯ, ки ман наметонистам фаҳмида, фикр карда наметонистам, ки чунин ҳолат мешавад? Ягон кор беҷавоб намемонад. Ман мебинам, ки ҷанг ба куҷо бурда мерасонад, ва аз ин кор ман ором нестам ва умедворам, ки ҳамаш хуб мешавад. Хушбахтона, бо чунин одам ёфт мешавад, ки фикри каме солим мекунад, ки бале, ҷанг ҷангай, зарар дуҷониба мешавад. Хеле намешавад, ки як тараф зарар мебинад, як тараф не. Ҳоло дар давоми видео тамошо мекунем бо сухани дигар шаҳрвандоерам, ки бо ҳастанд адекватный одамо дар ин бора. Яке аз мушакҳо мераса ба бинои мактаб дар деҳаи Гидера. Ва албатта, ки рӯзи 2 октябр мардуми Исроил ҷамъ мекунанд қисмҳои боқимондаи мушакҳои Эрона. Иерусалим чӣ гуфт дар ин бора? Дар ин зарба оё ҷавоб метиҳанд ё не? Эрон хатои бузург кард ва ба ин кор ҷавоб мегӯяд. Эрон наметавонад дарк кунад, ки то кадом андоза мо тайёрем худмона ҳифз карданда ва аз душманҳо қасд гирифтанда. Мо бо нақшаи гузоштаи худ кор мекунем. Агар ки ба мо ҳуҷум карданд, мо дар ҷавоб ҳуҷум мекунем. Ва бале, дар ин кор ҷолибиш оне ҳастае, ки чӣ хел бозӣ мекунанд. Ман ягон вақт тарафи ҷанг намешавам, кадом тарафе ки боша набоша, ман зидди ҷангам. Лекин вақте ки мега, ки дар мо ҳуҷум кардан, ба мо ҳуҷум мекунем, ира як гунаи нишон медиҳанд, ки гӯё ки дар ӯо ҳуҷум кардан ва ӯо ҷабрдида бошанд ва дар ҷавоб ака ҳуҷум мекунанд. Лекин ин ҳоло ман кадрро биём, дар шумо нишон метиҳам. Инаи кор як чанд рӯз пеши и мушак роҳӣ кардан аз тарафи Эрон буд. Кадрро биём, дар болои экран нишонтон метиҳам. Ин ҳуҷумҳоро Исраил мекунад. Ира чӣ ба назар намегиранд? Мақсад оне, ки ака ино гӯё як тараф местанд. И дигар масъалае ку мо гап задистем, Эрон қатъи Эрон раст ки ҳуҷум кард, значит, ки мо ба Эрон ҳуҷум мекунем. Инера дар назар дорад. Шаҳрвандони худи Эрон дар ин бора чӣ фикр доранд? Аввалан гап мезанем дар бораи властҳои Теҳрон, яъне ки Теҳрон ба Исраил мегӯяд, ки даст бикаша аз ин таҳдидаш барои ҷавоб додан, чунки дар ин ҳолат ҷавоби мо душвору бадтар мешавад, даҳшатноктар мешавад аз оне ки буд. Агар режими сионистое, ки ба ин дараҷа девона шидагианд ва бихоҳанд, ки чунин ҷиноятҳошонро давом бидиҳанд, амалиёте ки имрӯз кардем, давом меёбад, лекин даҳшатноктар ва равона карда мешавад ба ҳама қисмҳои муҳими Режим. Бале, бародаро, фикри мардум гуногунай. Вақте ки мушакҳоро роҳӣ мекунанд ба тарафи Исраил, тамоми ин ҳолата дар телевизион намоиш метиҳанд ва ба кӯча мебароянд шахсое, ки тарафдор буданд ба ин кор, лекин на ҳама ба ин кор розианд. Ва гӯш мекунем шаҳрвандои худи Эронро, ки дар ин бора чӣ мегӯянд. Ман хеле нигаронам ба хотири оне, ки агар ки Исраил ҷавоб бития, дар ин ҳолат ҷанг душвортар мешавад. Ҳама дар ин бора нигаронанд. Акнун дар инҷа ҷои муҳимиш оне ҳастае фаҳмидан, ки бале, халқи Эрон як тарафаш дастгирӣ мекунанд, як тарафи дигаш зидданд. А мардуми Израил дар ин бора чӣ мегӯянд? Мумкине, ки аз ҳама фикри машҳур набоша, лекин барои ман фаҳмоае, ки бехатарии ма вобастагие дора аз бехатарии шаҳрвандои кишвари ҳамсоя. То вақте ки ӯ бехатаришон ҳифз карда намешава, ман дар амн нестам. Албатта, ира ман метавонам бугум фикри солим. Бале, вақте ки ту кишвари ҳамсояро мушакборон кунӣ, бизанӣ ва дар ин ҳолат бо фикр кунӣ, ки ба ту ягон кас ягон ҷавоб наметиҳад, ин ахмақона фикрай. Вақте ки задӣ, мезананд. Вақте ки ту бо як кишвари дига ҷанг кардистӣ, будон, ки тарафи ту мушак меояд. Бародаро, фикри ақидаи худтонро дар комментария бинависен, фикротонро нисбати фикрҳои ма бинависен, ки дар кадом тарафаш дурустай, кадом тарафаш нодурустай, кадомашда розӣ ҳастен, кадомашда розӣ нестен. Ва дар умум, агар ки розӣ бошен ва видео ба шумо писанд боша, лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен. Дар болои экрани шумо ссылкаҳои лозима тамошо кардани ду видеои нави охир ва дар болои экрани шумо ссылкаи муҳим, курс, ки ман барои блогер шудан курс дорам. Агар ки ту хоҳиши блогер шудан дошта бошӣ, хоҳиши аз офис баромадан дошта бошӣ, ё ин ки хоҳиши аз кори сохтмон баромадан дошта бошӣ, ё ин ки монда шидагӣ бошӣ аз кори маошакӣ, метавонӣ, ки ягон корҳои асри имрӯзаи моро кунӣ, ки яке аз чунин корҳо маҳз сарукор гирифтан бо интернет, яъне ки ин блогерӣ ҳастай, ки имконият ҳар як шахс дорад имрӯз бо чунин кор зиндагиша пеш барад. Чӣ ба ки не? Агар шумо блогер шудан хоҳед, марҳамат, ссылкаи курс дар болои экрани шумо. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.